наврӯз ин рамзи рӯзи нав, оғози соли нав ва иқдому ташаббусҳои тоза, беҳтарин василаи худшиносиву худогоҳии миллӣ ва ваҳдату ҳамдигарфаҳмӣ ба шумор меравад. Соли 15 аст ки ҷашни бостониву миллии халқи тоҷик Наврӯз ҷаҳонӣ гаштаву дар саросари ҷаҳон онро бо риёяи расму суннатҳои қадима таҷлил менамоянд. Ба ифтихори ҷашни байналмилалии Наврӯз дар амфитеатри маҷмаии фарҳангию меъмории қалъаи муғи шаҳри Истаравшан чорабинии рангини фарҳангӣ баргузор гардид. Намояндаи ҳукумати мамлакат, муовини раиси вилояти Суғд ва роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Истаравшан кулли ҳозиринро бо фарорасии ин ҷашни аҷдодӣ шодбош намуданд. Зимнан таъкид гардид ки Наврӯз ҳамчун маҳсули тафаккур ва андешаи мардуми ориённажод сарчашмаи ифтихор ва воситаи муҳимтарини худшиносиву худогоҳӣ ба шумор рафта, ба шарофати истиқлоли давлатӣ таҳти сиёсати хиратмандона ва фарҳангпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз нав эҳё ва мақоми байналмилалиро соҳиб гардид. Наврӯз аз қадимтарин ҷашни миллии тоҷикон ба ҳисоб рафта, таърихи зиёда аз 6000 сола дорад. айни ҳол мана чорабинии наврӯзии шаҳрӣ дар қалъаи муғи шаҳри Истаравшан дорӣ шуда истодааст ки имрӯз хурду бузурги сокинони Истаравшан дар ин ҷашни бошукӯҳ хурсандӣ карда истода дар Наврӯзи шаҳрӣ бо як рӯҳияи идона иштирок намуда истоданд. ба ифтихори ҷашни Наврӯзи оламафрӯз дар тамоми қаламрави вилоят, хоса Истаравшани бостонӣ, имрӯзҳо корҳои ободониву созандагӣ авҷи тоза гирифта, сокинон, шахсони касбу кори гуногун дастаҷамъона баҳри ободониву тозагии маҳалли зист, шинонидани дарахтони ороишиву ҳамешасабз аз худ фаъолнокии бештар нишон медиҳанд. Сокинон бо ифтихору саодатмандӣ, шукргузорӣ аз сулҳу суботи комил ва риояи ҳатмии расму суннатҳои қадима тозагиву ободониро аз ҳавлӣ, хона ба маҳалли худ оғоз намуда, ба тантанаҳои наврӯзӣ бо дастовардҳои арзандаи созандагиву бунёдкорӣ қадам менеҳанд. Воқеан бо фарорасии баҳор ва омадани Наврӯз на танҳо табиат зинда мешавад, балки дар қалби инсонҳо низ меҳри заҳмату талош ба хотири ободиву беҳтар намудани шароити зиндагӣ таҳчанд мегардад. Барномаи рангини консертӣ ки таҷассумгари оини суннатҳои неки ниёгон ва васфи меҳан буд, боиси болидахотирии аҳли нишаст гардид. Суруду оҳангҳои тараннумкунандаи истиқлолу озодӣ, рушди Тоҷикистони соҳибистиқлол ба таҷлили базми наврӯзӣ шаҳомати дигар зам намуд.